салом алейкум тамошобино. Новинкаҳои компанияи Faberlic ма получат кардем. Ира бинен тамошобино. Я ҳодиса необычная кондиционер для стирки белья и барои даруни барабана. Я бинен хушругиша бинен тамошобино. Ира бинен чӣ хушруа. Я да даруни барабан истифода мебарӣ. Порошокро дар ҷои порошок меандозӣ. Либосое ки шумо кӯҳна уже ё ки либосое ки барои соли оянда мехоҳен бушӯен дар шкафтон монен, ай ҳамин истифода мебарен. Буш бигем ки то соли дигара дар либоси шумо шишта мешина. Ва либосое ки шумо истифода мебарен мепӯшен, аҷоибот бу месия ранги бӯи духлия истифода бурданашан безопасни хушрӯ 20 стиркада истифода мебарен. хоҳен шумо ай ҳамин получат кардан ё ки дар компанияи мо регистратсия шудан ҳамроҳи мо кор кардан, дар номерои рӯи экран бинависен, барои шумо низ меомӯзонем.